ҳамватанони азиз, дар навбати аввал модарон, хоҳарон рақамҳои телефони худро дар зери навор гузоред. Мо иншоалло бо шумо дар тамос мешавем. Дар навбати аввал ба модарон, хоҳарон иншоалло дастрас менамоем хӯроквориро ва баъд барои бародарҳо иншоалло хӯроквориро дастрас мекунем. номерои худро дар зери навор гузоред. мо бо шумо дар тамос мешавем. шаҳри Екатеринбург. дӯстони азиз, гар бар сари нафси худ амири мардӣ, бар куру карат нуқта нагирӣ мардӣ, мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гиромӣ қадр. бо шумо ҳастам Ҳусайн Нуриддинов аз канали Фикри Шумо. имрӯз як бародари хайрхоҳи мо, як бародаре ки дастшон ба тамоми ҷо мерасад ва он шахс қайд карданд ки номи маро нагиред. дӯстони азиз, номи бародари азизамонро намегирем. ҳоҷа ҳастанд ва одам имрӯз тасмим гирифтанд ки ҳамин 30 оила то 40 оиларо дасти ёрӣ дароз кунанд ва ман худам тасмим гирифтам ки хад сарлаҳваи ҳамин наворро ба номи ҳамон мебели ҳамонка бахшем ки дар шаҳри Сургут бисёр бародарои тоҷика дастгирӣ мекунанд. мебел, варз мо қайд кардем. дӯстони азиз, мумкин савол ба миён ояд ки варз ин чӣ маънӣ дорад? варз ин ҳозира шаҳраки айнӣ мебошад, ноҳияи айнӣ ки ба номи қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон Садриддин Айнӣ. дӯстони азиз, ин ҳоҷӣ бисёр дастшон ба ҳамин ноҳияам расидагӣ, бисёр ҷоҳо ба мақсад ёрдам кардагӣ. дӯстони азиз, имрӯз боз мана тасмим гирифтам ки ба 30 ё 40 нафар оилаҳои мисол дар ҳамин вақти карантин ниёз ба кӯмаки мову шумо доранд, мақсад дасти худро расонда бошанд. имрӯз дар фикри мову шумо ҳастанд ҳамихе шермардони ватан, шермардони диёр. дар ҳаққи ҳоҷӣ дуо мекунем. дӯстони азиз, ва он кас қайд карданд ки номи маро нагиред. дӯстони азиз, боз чӣ гуфтанӣ будам? хат хеле ки қайд кардам, мебел варз, ин варзи манор аст, ноҳияи айнии ҳозира. дӯстони азиз, ба номи Садриддин Айнӣ бояд мо ба қадри ҳамихе мардо расем, ба қадри қаҳрамонои ҷумҳурии Тоҷикистон расем. дӯстони азиз, ба монанди Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафуров, Мирзо Турсунзода ва Нусратулло Махсум, Шириншоҳ Шоҳтемур, Эмомалии Раҳмон, президенти имрӯзаи мо, пешвои муаззами миллати ҷумҳурии Тоҷикистон. дӯстони азиз, мо бояд ба қадри ҳамихе мардони ватан расем ки ҳамин чӣ хеле ки қайд мекунанд. дӯстони азиз, баъзеҳо мисол намедонанд мақсад таърихро, ҳамин чӣ хеле ки қайд мекунанд. дӯстони азиз, ҳамин солаи 97 тоҷикро дар ҳамин Москва, дар ҳамин шаҳрҳои Россия намешинохтанд. ҳамин хизматҳои шоистаи пешвои миллат Эмомалии Раҳмон аст ки мо мана имрӯз ҳамихе дар шаҳрҳои Россия ҳамихе мақсад як чиз дорем гӯям, мақсад вазможност ҳай ки ба якдигар ёрдам мекунем. номи тоҷикро дар ҷаҳон муаррифӣ карданд. дӯстони азиз, бояд мо ба қадри ҳамихе мардҳо расем. имрӯз дар хизмати мову шумо мана акои Алимардон, дар хизмати ҳамдиёро инҷа Муҳаммаҷон қафошиштагӣ. дӯстони азиз, дар охир қайд кунам ки дар таги навор номеротонро нависед. иншоалло мо бо шумо дар тамос мешавем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. мана шерои нар дар хизмати модаро, хоҳаро, бародаро.